увайси шокир яке аз хонандагони фаъоли литсеи ноҳияи вахш ба ҳисоб меравад. ӯ дар синфи нуҳум таҳсил мекунад, ҳамеша ба дарсҳо бо тайёрии хуб меояд. фикрҳои наву тоза дорад, пурталош аст ва бо суолҳои гуногун дар бораи хусусиятҳои физикию химиявии ашёву ҳодисаҳои табиат барои худ маълумот мегирад. дар ин замина намунаи хурди таҷҳизотеро ихтироъ кард, ки аз ҷиҳати экологӣ тоза ва аз ҷиҳати иқтисодӣ камхарҷ буда бо таъсири нурҳои офтоб ба кор медарояд. ихтироъоте намудааст, ки аз шӯълаи офтоб, яъне аз нури офтоб гармиро гирифта ба ҳарорати баланди гармӣ тобовар намудани анамун мавзеъи нигоҳдории молу маҳсулот мебошад. Як намуд металл мебошад, ки дар офтоб камтар нури офтоб ба ӯ расад, дароб метаспад ва мо дар ин ҷо боз шамолтирак ва дигар асбобҳоро мондаем, ки шамолтирак мо метавонад тавассути солнечни яъне энергия тавассути офтоб мебошад, ки Тоҷикистон худ давлати офтобия мебошад ба мо имкон медиҳад, ки дар ин самт кор кунем ва ман ва устодам як проекти худро дар озмуни илми фуруғи маърифат пешниҳод кардем ва сазовори ҷойҳои намоён гаштем, ки асбоби нав метавонад дар дараҷаи -10 градус то 60 градус гармӣ диҳад. фароҳам будани шароити таълиму тарбия дар хонаю мактаб ба увайси шокир имкон додааст, ки ҳамеша саргарми мутолиа бошад. ӯ ба омӯзиши физикаю химия таваҷҷӯҳ дорад, илмҳое ки зеҳнро гирою расо мекунад. ба фанҳои физика, математика, химия ва биология ӯ завқу рағбати зиёд дорад, ки дар ҳамин ҷодаи ихтироъкорӣ бештар кӯмак мерасонад. фани физика, химия, биология ва анамин бурдбори ӯ дар ҳамин аст, ки бештар вақт аз физика омада иловагиҳо иштирок мекард ва пурсони анамин нақшаи худ мешуд, ки чӣ гуна ихтироъоте пешкаш кунад. дар заминаи таваҷҷӯҳи давлат ба рушди илмҳои дақиқ, наврасон ҳам ба омӯзиши фанҳои барои ҳаёт зарурӣ шавқманд гардида, бо истифода аз донишу таҷрибаи худ ба ихтироъкорӣ рӯ меоранд. ташкил ва гузаронидани озмунҳо бошад дар ин самт рӯҳбаландии хонандагонро дучанд кардааст. ба ин хотир метавон гуфт, ки увайси шокир аз ҷумлаи наврасоне ба ҳисоб меравад, ки бо роҳи иштирок дар мусобиқаҳо ва ихтироъкорӣ мехоҳад ба оила, мактаб ва ҷомеа ифтихору сарбаландӣ ҳадия кунад.